Assalomu alaykum do'stlar aziz. Imroz dastasiman boz yak mashinka короткий обзор میکنیم. رفتیم. Качествош хуб. Барои мӯю сар ва барои решгирӣ ҳам мешавад. Барои кантовка ҳам мешавад. Дизайн дидин чӣ хел дизайн он? Аз Type C заряд мегирад, якта заряд кунонига 6 соат мерасад. Компактный вариант. Даста удобно. нархаш 120 сомонӣ. Чӣ хел дастарс карда мумкин? Через WhatsApp нависем, WhatsApp дар шапка профил истода, заказорро қабул мекунем ва доставка карда метаҳем. Touchtel бо мо осон ва қулай. А главное, подписка, лайк, коммент аз ёд набирояд. Раҳмат барои дастгирӣ.